Не, не, шу чихе шу. Ту бояд ин эхе ҳисоб кунӣ. Иҷа гап дар бораи шу занӣ нест, брат. Не, ҳаста. Ҳаста не ки мега шуша не ки шуш нест кавалерша. Кавалерша. Охина ҳозир чанд бор хат телефон хад ама жвач қад дастам шуштесам да иҷа. А ба. Чӣ каласақ мефуртам. Бародарам ман дар канали СМ Шарипов мош кор дуромадам. Чанд бор ина доказательства худаш чанд бор сурати хара равон кард омада. Чира? Ина ҳамҷа ҳамаш ҳаста. 15-0. 15-0. 15-0. 15 газ гир. Ина ина хафа нашам, ман не намекунам. А чира намекунам? Умид намебарам. Ич ихе чӣ кори кардагита? Аба ту нахоҳ ҳам хеле корро даст бизанӣ. Гӯш кунем. Биё ҳамин ма ақибша мегӯм ту пешагӣ ту завқ дар пеша ма ақибша. Чайни пакет. Пакетикои қоқаки чой. Кайф мекардӣ. Ман чой мехӯрам, кайф мекунам. Ту фақат арақда кайф мекунӣ. Баба чия даҳани ман хӯрдестан? Э, ту нихшор кардести, ман куҷо медонам? Ва ссылкае ки дар комментария видео закрепи шуда, шумо метавонед ба ёрдами ссылка дар омада регистрация карда дар бозиҳои виртуалӣ ба монанди FIFA ва дигар бозиҳо сум кор кунед. Ва албатта ки ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёред. Ҳам ссылка барои регистрация, ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудаги. Гӯш кардаисти, брат? Мӯ дар мӯ, бадан дар бадан. Сар мешавад кори сиёҳ. Чихе? Мӯ дар мӯ сар мешавад кори сиёҳ. О. Мӯ дар мӯ, бадан дар. О, следующий да савол бес. Оя, он саволи чӣ хел савол? Мӯ дар мӯ мераса, бадан дар бадан мераса. Баъд сар мешавад кори сиёҳ. Кори сиёҳ. Чия? Ҳекат сар мешавад. Нёк мӯ дар мӯ. Ина нигоҳ кун, мӯ дар мӯ мераса. Мераса. О, бо бадан дар бадан мераса. Баъд кори сиёҳ сар мешавад. Неки, неки духтар бача иҷа чи? Не, ҳол не, ҳол мар бигӯем ки ҳами чистона ё ки савол? И чистон. Чистона. О, и савол не, и чистон не. Чистон. Не, бай зану марда дахолат дора чистон. И хелеш секрет мешавад. И ҳам метавона зан боша, ҳам метавона мард боша, ҳам метавона мард зан боша, ҳам любой хел метавона боша. Мая саволи беспаша. Ози следующий да. Мӯ дар мӯ мераса, бадан дар бадан мераса, баъд кори сиёҳ сар мешавад. Чиза? Краска. Стоп, короче, ҳеҷ ка наё бародаро, стоп. Ҷавоб шагум ё ки манета партум? Ҷавоб чира ки? Чашм, миҷара диден, мӯ ҳай мӯ мераса, пӯстша ди, бадан дар бадан мераса, кори сиёҳ торик меша ҳама. Шумо фикротон ҳама хел дағал. Не, мега чашм, мега и хел миҷа ку. Иш мега, иш мега, иш мега, не, мега чашм. Зан марда иш мега, ол дар комментария даш нависон ки бемаъни хел гапро зад. Уш гузи давча. Не, ол бест голи, не, ҳоли ҳами чихел чисто голи, ҷа чашм гуфти, ки миҷа нишон дод. Ира мо бояд бифаҳмем. Мега мӯи сар гуфти ту. Гуфтам ки мӯ дар гуфтам мӯ дар мӯ мераса, бадан дар бадан мераса, бадан дар бадан мераса. Кори сиёҳ сар мешавад. Ҳо. Не ки чашм чӣ накарди? Иҷа гуфти ки миҷа мераса. Иҷа бадан нест? Охи миҷа пашм нест? Не, пашм фаҳмидам. Пашм миҷа? Ина ина пустакош бадан нест? Не, иҷа бадан нест. Иҷа за Иҷа чия? Ина иҷа бадан нест, ҳа? Дидочим. Иҷа ҳамаи короче говоря, бигӯем ҳамаи чашм ҳамаи қапаком чия ми? Ам бадан нест, и да бадан дохил. И кадом зан чашм? И калай ку. И калай, а? Бара гум шан савол бемаъни ра ман тайёр кард додӣ. Калай. Кала давоми гардан ай, кала нест, просто давоми гардан ай. Ту як гардан да иҷа калай намана айсна. Давоми гардан. Ай поёнш гардан уже? Ай поёнш гардан, ай поёнш ман бо хуш доказательство гап зан бо. Давоми гардан охи. Не, поён ман мегӯм, чи поёни гардан бо гардан, чи хел худ хуш. Поёни гардан бо гардан, а? Не, ай гардан поён чия? Стумура. Не, дурӯға, дурӯға гуфти, китифа. Китифая? Диди? Да комментарий ҷавоб шаб наиса. Ина гардан тамом меша, стимура сар меша. Не, охи стимура меша, мо стимура надорем. Не бес. Мо охи через правильно гуфтан набошам. Не, не. Ахи мо чихели брат, и ай стимура. Ана кин як мо через итақади ҳисоб хад накадестем, мо через итақади ҳисоб. Ҳози и гуфт ки ита гуфт, мо через ҳамин тақади ҳисоб. Ха, гана шуша. Шуй ки? Шуш. Не, хато каде ҷура. Вай ҳисоб кини шуша. Не, не, шу чи хел шу? Ту бояд ин ҳисоб кунӣ. Иҷа гап дар бораи шу зани нест, ам брат. Не, ҳаста. Ҳаста не ки мега шуша не ки шуш нест кавалерша. Кавалерша. Кавалер гардан. Короче, даро. Як бародар нишон. Рафтем. Замин да партов шава брат. Партов да замин. Бля, гап дар сари кавалериш буда мо гаштем. Гаштем шушу гардан. Ана як. Як. Бурди, наказатиш ки братан. Бе, ман розӣ нестам. Чӣ ба? Чӣ ба тай пеш худат гуфтӣ ма рафта ки мардак мехост як шава? Биё ту. Ту розӣ нестра ки пурсида? Не, суда чӣ? Ма судяем, ма судя. Ҳақ, ҳақ шаки мисол га маро ҳоз буга кем бури. Ана ҳоз беш кунем. Ма метавонам тағагӣ кунам. Ина ҳамаро пауза бихӯр. Маззат нестан яче ду бор интихоб намекунам. Не, мекунам, метавонам интихоб кунам. Мисол га инаи ғавса, охи инаиш кам тарак хеле чиза, короче, не. О, причём ғавси боре ки брат? Дешам безе бошага иша мехӯрам. Я хусусан махӯрам. Так, мефаҳмам комиш безе. Хай наиш без. Чиркина нашак хитара танива. Ох, вай дастои худа дози нав рафти микроб исусу вирус дар мошина қабди кун. Чика шуштум. Хло. Ох, на ҳозир чанд бор хад телефон қабди, ама жвачка қади дастам шуштесам да иҷа. А, ба Ҳозир мо бо чикини жвачка дастоша шуштеста я. Ха, короче, инам безеб ша бихӯ. Ҳамин жвачка мунака функсионалия, масалан ҷои дандон да мемонӣ, даст намешӯӣ. А, бача, ҳамин дандон ки мисол га парид мегири жвачка мехӯри, жвачка ном чек беширин намро мегири, мехӯри, тош мети, дандон. Ширин бошад безеб ҳам меғалта бо дандон. Кир мехӯраш, ҳа? Ширин боша, ҳо, албатта. Беширин бародаро, ширин набошад. Ширин набошад. Не, роста. Ҳол мо да комментар доказат кунем, на? Ҳо, да комментар сураташо партоем братон. Ҳо, бигирем ҳамааш чӣ кунем, ҳама қонун қоида бигирем, фикротон ҳатман бигирем, бинависем ба ҳусни хати хушрӯқатӣ. Ҳо, хеле яхе бинависем, фаҳмида бишавад. Ҳо, ба ҳарфҳои калон менависем, ба ҳарфҳои майда менависем, ихтиёртон чӣ хеле ки маъқул. Главное ҳусни хати хушрӯ бошад. Ҳо, ана ки баъд ҳамон вақте ки ҳама гирифтем чӣ кардем агар, баъд ҳамон дар комментарии худтон бигирем лайк монем, дар комментарии мо лайк монем, дар видео лайк монем. Бисёр гап задем, бихма савол дорам. Ҳамеша хиломбозӣ наку, иҷа гири ва я баҷо ку. Ту метавонӣ отказ кунӣ, братан, до следующий наказания. Не, ту ёра бигири дида. Не, чӣ ку, ардалаш ку ба вай интихоб куна. Не, охи гӯш фарқ ку. надора. Охи ма Ту фикр кардӣ ки мақсад ин чизи безеба, дигарош хуб ай. Братҷон, ту дигарош як бор интихоб ки худ кна. Ту як бор дигарош интихоб ку. Дигарша ҳамаша хӯрдан дар. Абача дар иҷа ҳар чизо чи якша интихоб ку. Не ки ира то ҳамин даканша нахӯрдаге ира. Охой барнома си. Чор савол дигар. 25% Чор савол дигар. Каласар. Кохи каласар. Уна каласар. Якша интихоб ку, братҷон. Чӣ каласар мефуртам? Не, возьму. Хай худат гуфти. Женское ё мужское? Каласар. Ҳамон ҷо худаш ҳоз гуфт ку вай хай Не, женское ё мужское каласар. Чӣ хелиша? Женское бача. Не, ҳоз на худат гуфти чӣ хелиша. Уна сурх. Ҳамира мегӣ? Ҳами сурх женское меша мужское. Охаш чиша бугу, охи шлапара бугу, ана короче фаҳмо. И калаш нест, и шляпа. Ана короче говоря, братан. Биё пиёза бихӯр. Я ту дидӣ? Ма гуфтастам. На, гуфт ки пиёза хӯр. Бигирен ҳамира баҷо кунен руша оску гир баҷо ку. Гӯш ку, дар иҷа метавонем ма ки прозрачный мурам. Ин интихоби бурдагӣ, ту бояд хӯри, отказ накӯ. Пиёз А ту хай чӣ хӯрда? Я ма як газ кам таракша мегирам мехӯрам. Бародарам, дар канали СМ Шарипов мо шикор даромадам. Ма коли пусти болоша кам таша мегирем пуст кадаги. Бина корча хай пуст. Бо ова нарезен, эй бача, қарасход, и қарасход нашава. Чанд қаша мехӯри? Бугу ма ҳам қаша бурда тим фасона худат бо бини бо худат бо хашро меша. Бояд ма як кам таракша газм тамом хӯри. Чӣ хе кам таракша якча бояд хӯри? Девона О, пиёз теза ау да. Мо дар куҷо дидаи чӣ хе ман шорм бо? Пиёз теза. Худат ҳақ ҳуқуқи интихоб дорӣ, брат. Барномаи ма, ма даиҷа мегум чӣ хеле. Ҳо, а ихе ҳамаша намехӯрам ира. Кам як газ мегирам, тамом. Давай, как лимон половинаша. Гӯш кун, не, биё ҳами ҳами фикри хита бугу, братан. Биё гӯш кун. Биг я 15-0 тамом. И хеле мисога 15-0. 15-0. 15 газ гир. 15 газ гир. Я. Бе бе бе, мешавам дари. Меша, меша. Даҳанаш пур шава. Я секунда и утачна нака чӣ хеле газ гира. Не, ма ха мардакас лав шава. Чор. Бес, стоп, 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 бес, бес, ма камера кун. Ай сар бигазан, камера нашед. О, бес, ол газда чӣ ваха гудако вай панҷ қарт накна. Э, ҳол чӣ? Шашта э даҳам сӯхтаст, тез ҷун. Ай сар ҳисоб кун, ай сар. Кадомша ку ҷихдагӣ? Шашта, шашта ҳисоб кун, даҳам сӯхтаст. Вақта нагир ба камера. Биё. Шашам. Ҳафт. Ҳашт. Калон калон бугаз. Нӯ. Калон бугаз, а? Э, калон газ ай. 10, 11. Ва айҷа ха тофта се урай ма айдам айде, не ки ва хан нагазде се дурӯғ ай. 16 та буда? Да. Э, 17. 18 та? Не, 16 та гуфта кам. 16, 16 гуфта кам. Не, гуфтум 25 гуфта будӣ. 25 гуфт. Ки шоидора бинеш? Якум. Якум. Ол гӯш кори. Гуфти 20 плюс 5. Не, ки ба охирша гуфтум ки пок за бигаз баку. 11 нагази. 11 нагазиди, бигаз. Ина 12. Э, ба ки Вай, бинуна ура нагазиди. Баба чия даҳани ма хӯрдестан? Э, ту нихшор кардести, ма ма куҷо медонам? Ҳам даҳан даҳанат буд вай. Ту просто вай ихе мекунӣ, просто ай даҳан бу хе мера ай 12 ина. Не, ҳеч хел. А бача ҳам Э, ту вообще дурӯғ гуфтеси. Айна ҷа бигаз, айна ҷа бигаз. Бигаз айна ҷа. Ичева. Ӯ ҳам буда камуҷа. Набуд. Э, ту нака бихӯриш охи. Э, штраф калон кардем. 12, 13 омад, не, айҷа. А бачам самсора чӣ мехӯрам? Биг. Ҳеч нест. 14. Биё охиронгиша гази калон. Ҳамията мужик ша. Ҳо, биё. Ҳам по ҳамаша бихӯ мужик ша. А бача ҳамун чиша бихӯ, хуб китибша бизан бихӯ. Ай китибш бизан. Лоя, мазат неста, лоя. Э, хавай ҳамун дар Э, тайм хӯ дар лой баромадагӣ. Бихӯ. Охирон ша, я? Бихӯ, ҳамаша хӯ. Охиронаш қалшо. Гуфти мира демократия бихӯ давай. Худо зана фрез кардам, 15 газ буд. Бародаро, раунди дуюм, саволи дуюм, савола метия. Помощник. Помощник биё. Бародаро, тайёрен гӯш карданда? Биё, гӯш кардасан. Гӯш дорӣ? Секунда мерамон. Қоқ медрориша, тар меброриша, кайф мекунӣ. Старт. Не, и чиз ох сар ихе савол серьёз не? Ман медонам. Ман медонам. Бугу. Зонтика. Не. Ҳо. Не, не ба худо. Зонтика ту намедрори, зонтика ту ҳуй мекунӣ. Э, бача, ту Вай боло меша. Қоқ медрори. Қоқ медрори гуфтеси. Тар меброри, кайф мекунӣ. Ба ту зонтик да кайф мекунӣ бля. Зонтика мебари борон. Э, бача, зонтика ту наоборот аввал ҳуй мекунӣ, ба маҳкам мекунӣ. Ман мегӯм медрори, меброри. Вақти хитон рафтеста. Медрорем зонтика. Вақти не гуфтан, биё бародаро, нигоҳ кунед, ақлтонро кофан. Вақте ки не гуфт ку, шумо спорит накунед, вақт рафтест. Вақте ки не гуфт, дига шаковен. Ич хали савола бемаъни. Э, биё ай сар стоп, стоп. Гӯш кунед. Бе стоп. Ба худо савол бемаъни нест. Не, гӯш кунед, як бор аҳамият кунед, вақте ки шумо ҷавоб ба мегӯед ку, саволдагӣ не мегӯяд, давай чӣ бикунем? Барое ки ӯ не ай охи. Значит, ӯ нест, як бор фикр кунед. Стоп. Ай сар мекунам. Ё рафтем. Савол. Қоқ медрориша, тар меброриша, кайф мекунӣ. Рафтем на. Мирзо подсказка кардеста. Нак подсказка, рафтем. Чӣ боша? Чизе гуфтем не буга? Мен ба радио фикрам. Кайф мекунӣ, аммо чия? Зонти. Зонти. Тухма. Тухма да чӣ қоқ медрори, тар меброри? Тухма ҳаме короче дар сари ям кас мезанӣ. Кайф мекунӣ? Тар меша кайф мекунӣ. Тар меша Тар меша кайф мекунӣ. Чия, аммо вая? Не, ман ишаки шӯхӣ кардам, пранк буд, ана короче буд. Пранк буд. Короче. Кути ягон чи подсказка кардан ки? И оппоненти та охи. Ҳар подсказка мекунем се ҳарф. Одамо навзан мегиранд ку барои. Не, беақлӣ. Я се ҳарф подсказка кардам даже, но? Хаб кун. Қоқ медуруша? Э, тар медурури? Қоқ медурури. Стоп, не ки ҷавобша нагу. Просто ҳамин фикр ки чист ақидаи тиқа чӣ метавона боша? Не ки оз бой додем, просто як дополнительный шанс да. Фикри тиқати чиста. Чӣ метавона боша? Ҳамин ҳаёт дар фикр ки чӣ метавона боша? Қоқ будурури, тар бурури, бо кайф кунӣ охирашда. Чӣ бошад? Ба фикри ман ба фикрам ҳамин тамошобинон уже хит кардам. Ну, ака неважно. Ту бояд гап зани, охи участники ту. Чӣ бошад? Ҳамин не, аввал ман гап мезанам, хайна майла гӯш кунем. Гӯш кунем, брато. Хушру гӯш кунем, малеш. Хушру. Ба фикри ман ҳамин ҳинами моҳо да, ҳинами моҳое ки ҳозир аста кадом чи ҳозир? Апрел. Ина ҳозир бо как раз борон зареста, как раз бо афтоб кадеста, чи мисоли гап. Ана ҳамин хара мегири адир мерай ку, қоқдам мерай, авус яки да адир борон мезана, авус харқа меги тар. Кайфш ки ҳамон харқа рафта, хар меширта, меғалта, им тор мепарад, бам замин мезани, аром меояд. Кай давронам намешавад, тамошобино. Ман мегум. Ҳанами короче говоря, ба фикрам ки фикри шумо ҳама хеле. Чира намега? Намега ки. Мегӯй вариант хита. Зонтика ё И зонт, и зонтика била соли. Не бача, зонтика ҳуй мекунӣ ва маҳкам мекунӣ, намедрони. Баха ба кайф мекунӣ, кайф мекунӣ да зонтик, да хар кайф мекунӣ. Боз зонтикои навромад бировардага. Чихе ба кайф мекунӣ да ҳамон зонтик. Хуш мекунӣ, кайф мекунӣ. А да хар меғалти, ягон чи мекунӣ, ягон пранк съёмка мекунӣ, механди. Биё. Ҷавоб шагу брат. Не, серьёзно брат, чайный пакетик. Қоқ медрориш, тар меброриш, менӯши кайф мекунӣ. Чайный пакетик. Пакетикои қоқаки чой. Кайф мекардӣ. Ман чой мехӯрам, кайф мекунам. Ту фақат арақда кайф мекунӣ, бля. Чой қоқ медозӣ. Чой қоқ кун, нехе пакетикай. Медозӣ, қоқай медозӣ, тар тар мешава, медозӣ. Савол метавона ҷавобш нос боша. Не. Не, хотя қоқ медрори, тар меброри. Ба кайф мекунӣ, ура да вақти ҳам тар шиданаш кайф мекунам. Не, ман чой будозам, мисол бирён шава, ҳамин бихӯри ҳеч кайф намекунӣ. Намекунӣ, бирён шава. Не, мисол гап, не, мисол гап да, ҳам бигира жарковка ништа, мегири мехӯри ҳеч чи тар кайф. Намешава, брат, чой жарковка накунӣ. Намешава, брат. Хай фаҳмидем. О, биё. Значит, чой қоқ? О, чой қоқ. Куҷош? Неки хуш чи парто, хушрӯтар парто меша. Охи баландтар партамо. Чӣ шохи? Куҷоша мегири ту? Пасша, песша? Задний мост. Эхе гӯш кунем. Биё ҳамин ма ақибша мегӯм, ту пешагӣ, ту завқ да пеша ма ақибша. Чӣ гуфтаста? Ин маззаш нест, Шарифо? Куҷо? Из женское, и женское. Нахуй. Иҷара? Не, короче, ҳамун чиша мегирем, якша мегирем. Не, не, даврон якай. Эй, ди тана каж. Э, бача, якум, ҳамин якума мада монди. Биё, биё то охир мерем, ҳамин як шава. Не, ҳоз нагуфт ки як шава. Биё ҳам як ами брат. Биё, давай. Паст яна як. Чизи худ розӣ. Тамом. Не, ту розӣ? Тамом, як ама хай чӣ кардам? Не, бо хабар рӯзе нашава ки мисол. Хар назан. Рӯзе нашава тана ки ниша. Бо тана ки ман як мегирифтам. Ҳам харам вақт шуд. Не, як ами ай. Дес дес ғалти. Бача мехе буд. Шуд, бача биё айсар на, ниёз доказательство биё. Айсар на. Не ки дар сар не, биё инҷа. Дар сари задам безеши. Ин камта хушрӯтар. Яхе тоте шуд. Дидӣ? Ҷураҷон. Як чиз зура. Не, хай чӣ намира. Ана ҳамира ҷура ҳар душа. Короче говоря, нисб ай мехӯри нисб ай, короче. Не бухад дил нест, бухад бо чӣ хеле Ман интихоб намекунам ягон чи. Дим раво мегзара монуш. Дим наказани. Дим наказани вақте ки агар ки участник интихоб накард ай хӯрокҳои бурдагира хӯрданда. Веш не, я чиро интихоб. Ана гӯш кун, медонед чӣ хеле? Чӣ хеле? Мумкин надонед ту телефонш бародар, телефон намерасад. Ту медрои телефонаш охирон сообщениша баланд баланд мехонӣ. Ай куҷое ки бихонӣ? Розӣ? Охирон сообщениша? Охирон сообщение метавонӣ ки охирон WhatsApp-ша хонӣ, охирон Telegram-ша, охирон SMS-ша, охирон имо-ша. Яктша баланд баланд мехонӣ. Розӣ? Не, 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 мумкин нест, мумкин нест. И айра ту мехонӣ. О, розӣ? Сообщение, о. WhatsApp, Telegram. Яктша фақат интихоб. Охирон сообщение. Охиронша яктша интихоб. Яктша? Якта охирона. Розӣ? Ман розӣ тамом. Ман якча интихоб мекунам. Интихоб куҷора? Telegram, имо, WhatsApp, SMS обычный. Куҷора? Instagram. Instagram. Viber. Куҷоеда ки SMS метавона боша? WhatsApp. Куҷо? Ман парол шавӣ мекунам гир. Шуд. Биё, интихоб ку брадач. Агар ки дар ӯ SMS вай мисол якташа дрон ки бисёр боша, ҳамаро ман хондам мегирам. Як охиронша. Не, не, фаҳмидам. Як мисол явдаш чи боша, қисса боша, 2 соат. Мо ха дар шумо лақида бишинем. Ту метавонӣ нахонӣ. Мисол просто бину, тамом. Интихоб хита метавонӣ ҳам сообщение рад. Ну чӣ кор мекунӣ? Тамом. Хайна ма пеш ай ҳамин чӣ кардам. Ба фикри шумо мисол гап ҳоз ман вайра мегирам, чӣ мекунам? Ис ана мегирам, ҳоз ман мегирам, мехонам. Якмиш ки чӣ хел бигем, аки я SMS як каса мехонӣ, бола исуку. Хайна ҳоз ман мегирам, як интихоб мекунам. Хай мехонем, хай шумо маро бахшен, хай лайкҳо чӣ кардан гирем, медонам лайкҳо. Бола не ки ба хотири лайк мекунӣ. Ба хотири лайк, хайна лайкҳо мондесен, бисёр то охир тамош кардесен. Хай майлиш. Ҳарча интихоб кардем уже. Комша? Иҷа бугум бояд. WhatsApp, Viber, имо. Тамом боша. Instagram. Instagram уйд. Instagram. Имо мегуфти охир рӯзш хатида. Не, имо дурӯғ, имо дурӯғ. Дори чи чат? Instagram хеле дурӯғ ҷуда. Не, Instagramаш дро охирон SMS шад. Не, Instagram. О, Instagram. Вай Fox да наметавонӣ. Не, охирон SMS ина. Дута непрочитанные сообщения. Бихон ку баланд баланд. Охирон. Ино охиронша. Чӣ дора инҷа кухон? Ина, на инҷа. Ту бовар чӣ? Не, охиронша бояд бихонам. Не, охирон, и охирон ссылка охи. Ссылка? Сообщение ра хон. Фаҳмо. Хайна охиронша мехонам узи. Хон. Короче. На, на, ту бовар чӣ? Мала, оз бе. Не ки и одам ҳоли хай камера сини ҳикнен. О, сини меяк. Не ки синем худш ки? А бача одам ҳама хел мешида. Бихон охир. Не, ман мехонам ира. И хай чӣ кори кардагита? А бача ту нахо ҳама хеле корро даст бизанӣ. Э бача. Ина хай бинед доказательство, ина камташа нишон ту метавонӣ. Камташа нишон метавонӣ, мегам даст ки маҳкам кардас, ай пеши худ ҳарчи нагу. Ина барда бибас дига ай ҳама хел боварӣ бувонди рафти ҷура. Эй баланд баланд бихон, чӣ хондасти? Мазоқ накун. Малиш. Бихон шак братан. Хоне, чӣ боша ма дам интерес неам. Малиш. Бихон, бихон. Диди, ма ку факт доказательств қати даркор шава ку ина мисол га бози доказат мекунам да ина мисол га чӣ хеле шумо ина ина бинен да ина ха бин ҳаму хай ранг руш бинем меги бача чи не ки ирам ҳоз ма бихонам пештон барам нишон тим ку бовар мекунем намекунем даруш туф мекунам да ина даже и худаш ба даҳани худаш гирифта чӣ кардагия? Чӣ карда ба даҳани? Ба даҳани чӣ Не, ба даҳани худаш дар ҳамин ҷа хай фикроша чӣ кардагия да? Ман нависондам. Ҳо, ҳо. Хафа наша, не намекунам. Чира? Ина ҳамин ҷа ҳамаш ҳаста. Хафа наша намекунам. Ина, ина хафа наша, ман не намекунам. Чира намекунам? Ба ӯ чӣ гуфташа? Ба ӯ чӣ гуфта? Майли хай гуфтаги, чӣ гуфтаги? Вай гуфта ки хафа мешавам гуфтаги, чӣ гуфтаги? Факт То одам набуда гуфтан, факта нишон. Ма айта бовар надоштам мега. Гап Чӣ нест, мега? гап нест. Дидин, хафа нашам, не намекунем мега. Ана ҳами ҳам хеле гап гуфта дастини ҳаму. Ана ки Ма гуфтам ада тарафи. Духтара, я? не духтара, духтара. Ма тарафи вай гуфтам ки Чӣ сини бача гуфта? Бача? Хафа наша, ман намекунам. Ана мега па ки гуфта? Та. Ма гуфтам. Вай чӣ гуфта? Вай нахон. Гап нахон, нест. тамом. Гап нест, гуфта вай хафа шид, гап нест, гу хес рафан хнаст. Ина, ина, хай, ина факт, ина, ина биҷа. Не, хафа наша, не ман намекунам. Ту болотар ша бихон. Э, куҷо ҷиқидӣ? Не, ман ӯра хонам болотар ша. Ди хафа наша ман Бародаро, ай раунди дуюм саволи охирон. Хайр, дӯстони азиз, салому алайкум. Саволи ман ҳам хеле ки ман коргари Пас варзиш. Эй, Пас- дурӯға мега, Пас- бача. На. Пас Дурӯға гуфта. Эй, ҷара, уже бир шадар. Не хафа наша, гуфта намекунам. Это Иҷа медони ку усиша. прикол кардеста. Медони ку прикол кардеста. Не, прикол кай кардам, ку биг бихон. Ина, ку бихон. Ина хонесен. Хай чи хай, хай бе худш Хафа наша не намекунам. Намекунам реклама. На, ку реклама? Намекунам. Э, да поён ша. Э, ира наомондиян. Да поёнш Эй, буда. на ӯра ба Надидам сабже охе. нависа, ками хеле бинависа. Не, не, не. Не, поён шума Соат дидаги панҷ нест ки. бин. Чӣ Не, хеле не, хай фаҳмидам, фаҳмидам. Хафа наша не намекунам, реклама наистаги буд. Туғре, о. Короче, кмо Не секунда. ха доказательство, фак. Не доказать шадок бача. Не ҳамҷа буд ку на не намекунам. О, да, о, о, қакша нахон ха. Хайр, короче, раунд чанд? Раунди сеюм саволи сеюм. А. Якум. То есть ки раунд дуюм саволи охирон. Саволи хел. Сер шидум, э. Қатъ шуд, рост шуд, гузиду халос шуд. Рафтем. И че чистона? Қатъ шуду, рост шуду. Гузиду халос шуд. шуд. Нам бигустатр. Хари яка набоша хар. Не, ба фикр ки. И ба фикр ҳам чи неста? Шрека, я? Не. И Хам шуду. не, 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 и Я да. бор дига чӣ хабар? Ха. Қатъ шуд, рост шуд, Қатъ шуду, рост шуд. Гузид халос шуд. халос шуд. Не, и чи хеле мисол одам хеле қадроз мешавад. Не, чи хеле мефаҳмед. Одам қад рост. Худаш қад мара дар роз қадраш. Не. Одам қадроз намешавад, брат. Не, ман хата дар назар не, ман мегӯ чӣ боша қад, ака қад шуд. Ҳами ҳаёта чӣ метавона қад рост шава, балки бугза Халос бокунда. шуд, а? Қатъ шуд, рост Э, шуд. ҳамун чи нест да ади хар қади боло мера тарафи дилона писта. Бисёр ба харача. Хар кати, о, чӣ гап? Каналаш да фақат хар бар реклама мекунад. Хар харбузора, э? И харбозор гема мешава. Не медони чия? Гузи ин вақтам бучид ку акм ман То вақта вой додену. Хай биё ба ақидаи ту, хай шумо бояд ба ақидаи чӣ метавона боша? Қад Хурҷинои хар метавона боша. Хурҷинои хар фақат хар меган. Ба фикри ту. Ба фикри ман. Тамом хар. Не. Не, бисёр ба хар хай гуфтим, ман хар гуфтим, дигар хар чи накардем, мехоҳем нагем. Аспа, я? Не. И хеле чизо ака ай мода рафт. Хеле чизо. Ягон вақт мода будак? Ҳо, барои чи ки Шумо да чӣ? Будак мисол ма чанд бор инаха доказательство худаш чанд бор сурати хара равон кард омада. Дароро када? Дар куҷои мошин камера сурат мегирад. Ма фикр бин хара мегам хеле мегам. Ҳамин давроно? Доказательство ма дорам дакоша. Биё, биё нишон ту. Хо чанд чанд моҳ шумо ро поён мега карда. нишон. Бисёр ҳам бо. Не, бисёр нест, як як короче. Панҷоҳ та? Не, ҳамин агар ки панҷ сурата якҷоя кунӣ, ҳамаша ҳисоб кунӣ 425. 425 хара. 425 не ки ҳамаш вуҷуда бихоҳ чизо бешарме буд ишла будеш. Рост ки боша ман ҳисоб намекунам. Доказательство бешухи ҳамҷа чанг хоб хар паро шариф. Мазаш нест, ҳам пеши хар пар бурдам дар кораша. Биё рафтем. Чи ҷавоб шад? Хай ман ҷавоб ёфтам. Ана Ҷавоби ҷавоб ма, ёфтам. ҷавобаш ина, ҷавобаш ина хел. Короче, ҳами милтиқи шикорчи хеле қат мекунад, тира мемона, рост мекунад, мепарона, мегуза тира хеле дуд мебура, халос мешавад. Вай, Ба кадом одам гузида ки дуд меовард? Ира одам нагуфтан, ира гуфтан ки Милтиқи чия? шикорчи короче. Короче, Гӯш кунед. чистонда, чистон О. ҳам метавона ки дурӯғ боша, метавона рост боша. Хай фаҳмо. Нигоҳ кунед. Раунди сеюма, яъне охирон раунд, саволи якум.